салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, имрӯз мавзӯи навбатӣ, видеои навбатӣ дар бораи артиши миллии тоҷикистони мову шумо. хуб инҷа як кишвари бонуфузе дар хориҷӣ аст ки ҳар сол артишҳои рӯи дунёро маълумот мегира ва онҳоро ҷогузорӣ, баҳогузорӣ мекунад. ҷои якум, дуюм, сеюм, чорум, панҷум херафтагӣ. Аз ҳамун ду омадам кофтум пайдо кардам ва инам як кишвари ҷангзадаро дар бораи онро маълумот гирифтам. Чунки мо ҳар чизе ки мегӯем Эмомали Раҳмон дар гардани ҷанг мезанад. Соли 92 мо ҷанги шаҳрвандӣ доштем. Чуа завод насохтед, ҷанги шаҳрвандӣ. Чуа артиш келед, ҷанги шаҳрвандӣ. Чуа газ қимат мешавад, ҷанги шаҳрвандӣ. Чуа свет, ҷанги шаҳрвандӣ. Чуа мегабайта қимат мекунед, ҷанги шаҳрвандӣ мегӯед. Ҳар чӣ ки мегӯем, ҷанги шаҳрвандӣ мегӯяд. хуб инҷа ба шумо маълумоти пешкаш кунем, баъд суҳбат мекунем. Дар ҷои 52 Ироқ, дар ҷои 74 Афғонистон. Ба мо шумо маълум аст кишвари Ироқ, Афғонистон. Дар Ироқ ҷанг оли нав бигем буд чи аз соли 2001 ҷанг рафта истад. ҳоле ҳам бигем тоза иштег нест, ба охир расидаги нест. Дар Афғонистон ки ҷанг рафта истад, наздики 40 сол мешавад. Афғонистон ҷои 74 ва Тоҷикистони азизи мову шумо ҷои 94 ишғол карда гирифт. ҷои 94. Охирон кишвар дар Осиёи марказӣ. Ва инам бадбахтиш ин аст ки баъд пош хӯрдани ҳукумати шӯравӣ, ин кишварҳои Осиёи марказӣ ба мисли Тоҷикистон, Қиргизистон, дигар ҷо соҳиби истиқлол шуданд, артиши худшонро сохтанд. Ва аз ҳамун давра то анами пош хӯрдани баъди шӯравӣ то неми ҳозира Тоҷикистон ҳар сол дар рейтинги байналмилалӣ ҷои охирон ишғол мекунад. Дар Осиёи марказӣ охирон ҷо ҳастад. ҷои 94 Тоҷикистон. Афғонистон ба ҳамиқа ҷанҷолаш 20 зина ай ҳукумати Тоҷикистон баланд, ай ҳукумати Эмомали Раҳмон, артиши Эмомали Раҳмон ва Ироқ 42 маротиба баланд. 42 баланд. хуб артиши Афғонистон 175 ҳазор сарбоз дорад ва харҷи солонаш 11.5 миллиард доллар. Артиши Тоҷикистон 9000 низомӣ дорад ва харҷи солонаш 75 миллион доллар. 253 танк, 25 ҳавопаймои ҷангӣ. артиши Тоҷикистон бошамия. хуб ина Эмомали Раҳмон, ина кишварҳо дар ҷанг рафта истанд. Серамноки оз мо агар бигем, шумо дара мегӯед ки ҷанга анамо таъсироти ҷанг мегӯед. Ина мегӯед ҳозирам ҷанг рафта истанд. бо ҷангҳои замонавие, ӯ вақто ҷангҳои трах буд, ёз ҷангҳои замонавие ҳавопаймо қад мезананд ки тет пит мешавад. ини кишварҳоро ҷои чандума гирифтагианд, ҷои чандума гирифтагӣ. ҳар чӣ ки бигемед 20 сол қабла дар ёду тамом меёред. 20 сол пеш ҷанг буд, 25 сол пеш ҷанг буд. ҳар чӣ ки мегӯем 25 сол пеш ҷанг буд. ина ҷанг рафта истад. тақсимш кардем 19 маротиба артиши Афғонистон Тоҷикистонро бузургай ва агар тақсими 9000иш бикунӣ 657 миллион доллар дар 9000 мерасад. ва он артиши кӯчике ки дар бари Қирғизистон дар Осиёи марказӣ, Тоҷикистон майда, Қирғизистон артишаш фақат майда. Лекин сарфи харҷи солонаш 270 миллион доллар. Тоҷикистон 75, ай 270 миллион. 200 миллион Тоҷикистон харҷ зиёдтар аст. ва онам дар сари артиши Тоҷикистон зур аст. инҷа ҷои таассуф, ҷои чи нанг аст ки ма ягон бигем бадбинӣ ба Қирғизистон, дигар Афғонистон, дигараш нест. инҷа гап ба сари онаме ки сарфармондоҳи қувваҳои мусаллаҳи олии ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомали Раҳмон ҳастин. ва
این بدبختیه که در ارتش ملی تاجیکستان آوردگی است همش از پشت امامعلی رحمان است که امروز جوانان تاجیک میبرن در ارتش میزنن، میکشن، مجروح میکنن، معیوب میکنن و یگان کمکی هم اونها رو نمیکنن. تو با شما هم در رسانه نشر میشه، ما شما میبینیم که چقدر جوانای تاجیک بودن در ارتش کشتن جوانای 18 ساله 20 ساله را 18 سال 20 سال خونه پدرش باز بود اونجا رفت ارتش دا کسای روحی شید دیوانه شید مرد. چه بایزم کرد. خب خلاص اینمی چیزی بود در شما رسوندم و از شما گفتنی با شما منظوری ما این ویدیو کردن این نیست که ما تاجیکستان پس بزنم. منظوری ما اینه که تاجیکستان اینجا تعلق به یک شخص داره. امامعلی رحمان هر بدبختی در تاجیکستان میاد از دست امامعلی رحمان میاد. سببگوی همه بدبختی امامعلی رحمانه. عسکر تاجیک گیشنه، تشنه، برسیش خودش بخره، کورکاش خودش بخره، بروکش خودش بخره، همه چیز خودش بخره در عسکری دا عسکر بزنن، بکشن، معیوب کنن. دوخ همه عسکرها را نمیشه شکستگیان که با امروز میبینیم که در مرز در دستش автомат عسکر تاجیک یا آدم عادی نظامی یا آدم عادی میاد автомат دستش میگیره از زمین خوش میکنه دست پاش میبنده لتو کوبش میکنه عسکر تاجیک. چون که این عسکر پیشوا دارد، پیشوای ملت دارد. برای این با قدر است. خب ویدیو را با آخر میرسونیم. الله یار و مددگارتون بود. ویدیو با خاطر شما از شما خواهش میکنیم که در این ویدیوی ما ابونه شوین و لایک بگذارین تا که دیگران تماشا کنن این ویدیوها بهره‌مند شوند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.